фатҳия нуруллоева донишҷӯ аст. ихтисоси вай санъати тасвирӣ ва нақшакишии технология мебошад. дар давоми 2 сол аст ки ӯ дар хобгоҳи духтаронаи рақами 3 донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров истиқомат мекунад. ӯ вақтҳои холигиашро ба сохтани гулҳои гуногун ва ашёҳои дастӣ сарф мекунад. фатҳия бо дугонаҳояш ки дар хобгоҳ ҳастанд, баъд аз дарс ашёҳои дастӣ ба мисоли сохтани гулҳои сунъӣ аз коғазҳои ранга, кандакорӣ дар гаҷ машғул мешаванд. ин аввалин масъули дасти ман мебошад. инро ман бо гипс яъне сохтам. аввал нақшашро гузошта, боз ин корчаш, махсус корчаш лозим аст. бо ҳамон корчаҳош нақш додам. фатҳия ҳунари худро аз хоҳари калонии худ омӯхтааст. ӯ аз хурдӣ ба сохтани ашёҳои гуногун шавқ дошт. бо вуҷуди дарс хонданаш боз ҳунарҳои дастиашро бо дугонаҳояш низ меомӯзонад. мана ин чӣ тавре ки мебинед, ин гулдон аз коғозҳои оддӣ, мана ки чӣ тавре ки духтарон сохта истодааст, ташкил ёфтааст ва ин гулҳо аз коғазҳои ранга, аз чашмакчаҳое ки зеботар мекунад, он ба онҳо сохта шудааст. ҳамарӯза дар хобгоҳи духтаронаи рақами 3 ба донишҷӯ духтарон муаллима Мавлуда Абдуғаниева ба онҳо роҳбарӣ менамоянд. муаллима тӯли 3 сол аст ки дар хобгоҳи духтарона фаъолият намуда истодааст. омӯзгор мегӯяд ки дар давоми фаъолияташ бо духтарони ҳунарманд зиёд рӯбарӯ гаштааст. аммо ба мисли фатҳия духтаре ки ҳамарӯза баъд аз дарс эҷодкорӣ мекунад кам аст. қаҳрамони гузориши мо вақти худро ба ҳама ҷудо карда метавонад. ҳам дарсҳоро хуб омода мекунад ва ҳам аз рӯи машғулияти дӯстдоштааш бо дугонаҳояш нақшу нигор меофарад. ҳунар чақе ки бошад кам аст. ман мехоҳам боз ҳунарҳое ки барои ҳар як духтари тоҷик лозим аст, мисол бофандагӣ, дезандагӣ, онҳоро омӯзам ва ҳунари худро сайқал диҳам. ҳунари фатҳия барои атрофиёнаш аҷоиб метобад. шумораи дугонаҳояш барои омӯхтани ҳунари духтарак то рафт бештар мешаванд. барои онҳо тавсия медиҳад ки мушоҳидакор ва навовар бошанд, чунки ин хислатҳо боиси пайдо шудани идея мегардад. ин кӯзача мисли ин кӯзача аз коғазпоро сохта шудааст ва онро ман ранг додам. барои ҳамон ин ороишаш дигаргун аст. аз гипс яъне чунин сохта шудааст, ранг дода ва дар инҷо нақш кашидам. тамошобини аввалини нақшу нигори фатҳия модараш мебошад. баҳои модараш ба маҳсулоти офаридаи ӯ муҳим аст. баҳои баланди модар боиси бештар шудани завқу маҳорати вай мегардад. фатҳия ба духтарон муроҷиат мекунад ки вақти худро беҳуда нагузаронанду аз рӯи шавқ ҳунар омӯзанд то дар зиндагӣ муваффақ гарданд. гузориши Руқия Моҳбубоева, Суман Ҳомидова ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.